нафаре ки паҳлӯи мо аст ба сину соли худ нигоҳ накарда дар соҳаи варзиш як таърихеро навишта кардааст ва ҳамзамон ӯ донандаи чанд забон аст. албатта ин Отабек Раҷабов аст. Отабек салом. хуш омадед ба барномаи дар толор. Ташаккур. нахуст мегуфтед ки аз кай оғоз кардед варзишро? Бори аввал дар ёдам аст ки соли 2016 моҳи август буд. Назди хона як толор буд. Рости гап камтар хеле интересни момент чидагай. Рафтам назди маълими самбо. ҳатти маълим суҳбат кардем. Рӯзи дигар бояд меомадам машқ. Вақтша камтар хато кардам. Омадам дигар тренер дигар машқ рафта истад. Баъд аз мураббӣ пурсидам ки чӣ машқай? Ман самбо бояд меомадам. Гуфт ки и ҷуҷитсуай. Ва гуфтам ҷуҷитсу и чӣ намуди варзиш боша? Гӯштинг мегирем баливой. Баъд аз ҳамун чин маъқул шуд ҳамин варзиш. Ҳамун вақт машқа сар кардагим. Аз синфи 8 бигем да. 2016. қадамҳои нахуст аз варзиши ҷуҷитсу оғоз. Бале. Аз то кай машқ кардед? як сол ба ҷуҷитсу машқу тамрин кардем. Дар давоми як сол чанд бор чемпиони мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ сазовори медали якум гаштам. Номзоди устоди варзиш гирифтем. Баъд аз он зала алиш кардем назди тренери ҳозирам Турсунов Бахтиёр омадам ва аз он ҷо ҳам ҷуҷитсу, греплинг, ММА ҳамаша сар кардем. аз дунёи ҷуҷитсу масалан варзишгароне ки бештар дар ин нави варзиш муваффақанд дар дунё, ба кӣ пайравӣ мекардем? Мумкин ёш будам уқа интерес намекардам, лекин дар Тоҷикистон будан варзишгарое ки ман онро медидам, мехостам ранги аваё як навик пайдо кунам, ранги онҳо баромад кунам. Ман аз дигар зал баромад мекардам. Акай Бахтиёр дар мусобиқа дигар зал буданд. Шогирдои Акай Бахтиёр қатъи пеш баромад мекардам. Зали мо маҳкам шид. Баъд Акай Бахтиёрро навистам ки устод мумкин ки ман пеши шумо биём, шогирди шумо шавам, спорта машқат давом диҳам. Гуфт гап нест. 6 сол мешавад ки дар дасти Акай Бахтиёр машқа давом додам. Ҳамин результат нишон додем. То зира ина машқа истем. Ҳамчун устод ҳама вақт нигоҳ мекунад, то зира моро ёд метиҳад ягон чи пешравимо намехоҳад, мо давом додастем. ҳамчун як варзишгар чӣ гуна баҳогузорӣ мекунед ҳамин тарзи усули дарс додани Бахтиёр Турсуновро? Масалан чӣ фалсафа дорад, чӣ фарқият дорад нисбат ба дигар толорҳои варзишӣ? Дисциплинаи зали мо аз дигар залҳоро бештар хубтар аст. Барои ки Акай Бахтиёр хеле кама медонад, камтар строгиан, камтар характерни одаманд. Агар як машқа пропускат мекардем, мо медонистем ки қатъи Акай Бахтиёр серьёзни разговор нашуд дод. Барои ки Акай Бахтиёр медонистем ки феъли вазбин дора. Ҳамчун ки мо машқи вазбин мекардем, тайёрии хуб медем, Акай Бахтиёр моро дар мусобиқаҳо аймо требовать мекард ки мо результат нишон диҳем. То зира ма аҳамият метиҳем яхи бачаҳое ки мебуроянд чизе ки дар машқу тамрин мекунанд, ҳамин чиза дар мусобиқа кардан наметавонанд. Ме Акай Бахтиёр додвоӣ мекунанд. Ход пайдинка бигем дигар хел мешавад ки Акай Бахтиёр ба як додзанӣ, ба як гап задан метавонад ки исход пайдинка дигар хел кунад. Метавонад шогирдоро воврима чӣ куна, бедор куна. Яъне зуд онҳоро ба ҳамун мусобиқа тайёр мекунад. Ҳам тайёр мекунад, ҳам результат требовать мекунад Акай Бахтиёр. Аз ин сабаб бигем дар Тоҷикистон, на танҳо дар Душанбе, дар Тоҷикистон бигем зали шогирдои Акай Бахтиёр, шогирдои мо бигем мо самый результативный зал ҳисоб мешавем. ин аллакай аён аст. Бадбинӣ нисбаташ набуд ягон вақт? Хай моментҳое мешид ки мақсад дар яхе мусобиқаҳо падсудидмон мекарданд ё ки бой медодем аз тарафи тренер моро ҷанг мекард Акай Бахтиёр, лекин ҳамон вақт мумкин хато мефаҳмдем. Не баъд аз ки хона омада на холодную голову уже фикр мекардем, медонистем ки и устодай фақат пешравии моро мехоҳад. Барои ҳамин чизе ки бига нага и ба фоидаи мо мега Акай Бахтиёр. Медали ифтихорнома аз нави ҷуҷитсу чанд то доред? Рости гап ҳисобша гум кардагим. Хела бисёр баромад мекардам. Ҳамин ай сеюм мусобиқам уже ҳамаш медали якум рафтага. Ҳамин давоми бигем як сол то КМС гирифтам, мусобиқаҳои хеле баромад кардем. Дар давоми як сол бигем дар Тоҷикистон номер 1 будем. Рақам 1 будем, бале. Чун медонем дар ҷуҷитсу ду нав аст, ги ва наги. Шумо аз кадомаш? Ман ҳардуш баромад мекардам. Аз ҳардуяш. Ҳамин мо хеле мусобиқа аз пеш мешид, мо ба ҳамон мусобиқа тайёр мешидем. Агар ги боша ги машқ мекардем, тамрин мекардем, ноги боша ноги. Агар як мусобиқа аз ҳарду боша чӣ? Ҳамон вақт мада бисёртар ги мефорид. Ги мефорид ки ба кемано баромад кунем. Ҳам греплинги хуб доштам, лекин ҳамон вақт камтар завқам дар кемано зиёдтар буд ва мефорид ки кемано қатъи бисёртар гӯштин гирем. Ба назари шумо аз ҳама греплёри хуб дар дунё ки аст? Дар дунё рости гап хеле греплерои сахт аст. Хиёл мекунам яке аз онҳо
тренери ман мебошад ки дар Россия дар шаҳри Москва моро машқу тамрин метиҳанд. Юсуф Садуллаев дар дунёи греплинг гейм ӯро ҳама мешиносад. Чорный пояс по ҷиу-ҷитсу ӯ ҳастааст. Павел Исаев ҳастааст. Аз тоҷикоб гейм ман мешиносам, хуб мешиносам. Комил Боймуродов яке аз тренерои беҳтарини Тоҷикистон мебошад. Сазовори калонбанди сиёҳ аст ва бисёри варзишгаро бразилисоро мешиносам, урусо ҳамчун ки догистониҳо тренеро ҳастанд ки ма дар сбор гузаштагим. Хеле бисёр. намуди варзиши ҷиу-ҷитсу ва греплинг фикр мекунам аз кишвари Бразилия аст. Японский вид спортай мекем дар Бразилия пешравии хуб ёфтагиай ба бразилский бисёр бразилский ҷиу-ҷитсу ҳисоб мекунанд. А греплинг? Греплинг бисёртар дар Бразилия уже афзоиш ёфтага, барое ки японцо ба кемано сар кардагиянд, а Бразилия уже ба чанд қапас ба шортик майка греплинг. имрӯз яке аз ҳамин нафароне ки ҳам барои пешрафти варзиш, ҳам барои ҳамин варзишгарон як хизмати шоиста мекунад. Ин яке аз онҳо бародари акаи Даврон, ин Дилшод Ҷураев аст. аз нигоҳи шумо баромади ӯ дар навъи варзиши ҷиу-ҷитсу чӣ гуна аст? мо рости гап қатъи акаи Дилшод хеле якҷоя машқу тамрин кардагим. Ба наздики як баромад доштанд дар он ҷо дар чемпионати байналмилалӣ сазовори медали тилло гаштанд. Лично барои ман як мотиватсия буд ки акаи Дилшод ҳамин хеле одами соҳибкор метавонанд даже машқу тамрин кунанд, баромад кунанд. Ҳамин акаи Даврон, акаи Дилшод ма гуфтанем дар тамоми Тоҷикистон барои в целом барои машқ ганда вклади зиёд кардагианд. толоре ки омадем ба толори акаи Бахтиёр, ай кадом толор омада би номи толор? Номи толор спитамен буд. Якуми устози ман Хоркаши Фазлиддин ай намуди ҷиу-ҷитсу ва рукопашни моро дарс медод. чӣ чизо тағйир ёфтанд пас аз он ки шумо гузариш кардем ба толори варзишии Лион таҳти мураббигии Бахтиёр Турсунов? Якум зале ки баромад мекардам, ягон бор намуди касбӣ баромад накарда будам. Фақат греплингу гию ноги чӣ хеле шумо гуфтан гию ноги баромад мекардам. Дар акаи Бахтиёр давом додум машқу тамрина. Дар ёдам аст акаи Бахтиёр гуфта буданд ки биё як мусобиқаи ММА, оиди ММА баромад кун. Барои ман як чизи нав буд. Ҳамчунин сар кардем як мусобиқа, ду мусобиқа, се мусобиқа давоми чанд сол. Баъд уже бигем даже ҳолатҳое мешд ки дар ҳафта ду мусобиқа баромад мекардем. Як чи гӯштинг буд, як чи ММА баромад мекардем. болотар гуфтем ки шумо як мураббие ҳам доред аз кишвари Россия, яъне унҷо ҳам тамрин кардед? 3-4 сол ҳаст ки бисёри машқу тамринои ман дар Москва мегузарад. Тренерои ман ҳастанд ки ҳамчун як чизи ба ман ёд метиҳанд. Дар қатъи акаи Бахтиёр постоянно набигем дар тамос ҳастем. Машқу тамринои ман контролировать мекунанд. ҳамчун як варзишгари ҳирфаӣ чӣ гуфтанӣ ҳастед ба он нафароне ки ҳамин ҳоло шуморо тамошо доранд ва чӣ маслиҳат медиҳед ки ин навъи варзиш чӣ гуна аст? Бисёри нафарое ки ягон вақт машқ кардагиянд, боз ба бас кардагиянд, ҳамин дар ҷои бишинанд нашинанд, ҳамин як гап доранд ки мода возможност набуд. Гуфти гапҳо нам никто ничего не должен. Мо ҳама чиза хидмон кардем. Мо ҳамин рӯзҳои қиндӣ, вазбинӣ, гушнагию ташнагия гузаштем. Ҳам кор мекардем, машқ мекардем. ҳамаш меҳнат, камтар сабр кардан, меҳнат кардан дар кор, баъд результати ҳамаша мебинем. муҳорибае ки то имрӯз дар хотири шумо нақш бастааст? соли 2021 дар давлати Россия шаҳри Казан чемпионати Аврупо якумин чемпионат буд ки мо аз Тоҷикистон дар ҳамин бигем организатсияи IMAF мировой уровенда мо баромад кардем, Тоҷикистонро муаллифӣ кардем ва вақте ки финал биромадем ба мо гуфтанд ки агар шумо чемпион шавем, суруди миллии Тоҷикистон дар ҳамин арена садо метиҳад, ин дар таърих мемонад. Бигем ин барои ма як ответственности зиёдӣ шид ки агар мо ози ҳамин сафери худма даст боло шавам дар ҳамин ҷанг, ма бигем номи худма дар таърих менависам. Вақте ки ҳамҷо даст боло шудем, якумин фикри ман ҳамин буд ки ман номи худмо худ какой-то степени дар таърих мондем ки дар ҳамин аренаи чии калон дар сарзамини бегуна суруди миллии Тоҷикистон садо дод. ба федератсияи таҷмаф чӣ гуна омадед? Як история интересная. Бисёр фикр мекардам ки дар ягон ҷо ман агар интервю гиранд ё ки ҳамин саволо тиҳанд, ман ҳамин момента нақл мекунам. Дар ёдам аст дар шаҳри Москва аз пушти кор буд, акаи Бахтиёр ба ман тамос баромад ки чемпионати Аврупо мешавад ва аз тарафи сборни Тоҷикистон номи ту дар рӯйхат ҳаст, ту дар чемпионат баромад мекунӣ, машқу тамрин мегузорем, Тоҷикистонро муаллифӣ мекунем. ин барои ман як мотиватсия ҳамин зиёд ҳамон вақт пайдо шид ки ман Тоҷикистонро дар як сарзамини бегона муаллифӣ мекунам ки ҳамчун як федератсия официални бовар мекунед дар метро хестам боистени бетоқат шудем ки дар зиндагӣ бигем як чизи навигарӣ барои ман буд ҳамун чи.
яъне ки шумо якбора ба чемпионати Аврупо роҳ ёфтед. як ду моҳ пеш 9-18 сола шудем, дар чемпионати кушоди шаҳрӣ Таҷмаф баромад кардем ва дар он ҷо сазовори медали тилло гашта будам. Баъдам хел шид ки тарафи Москав роҳ гирифтем, рафтем барои машқу тамрин. Баъд хеле ки гуфтам акай Бахтиёр ба мо алоқа буромад ки ҳамун мусобиқае ки баромад кардем, иштирок кардем, сазовори медал гаштӣ, ӯ адбор буд ҳамчун мусобиқаи Аврупо баромад мекунем. ҳам хел бигем аз ҳамун чен ба федератсия часпидам ва чанд сол давом додам дар федератсия баромад кардем. дар давоме ки дар ин ҷо шумо фаъолият мекардед, дар ягон мусобиқаи ҷуйҷитсу дигар баромад накардед? Мехостам, ростига мехостам худам як бор дигар баромад кунам, греплинг, ҷуйҷитсу баромад кунам ва спортсмени дар уровни профессионалӣ бошӣ камтар наперёд одам думад мекунад ки яке ма ягон мусобиқа мебурам, ягон осеб мегирам. Аз ҳамин ҳисоб ростига рисковат намекардем ки ягон мусобиқа баромад кунем ки ягон мусобиқаи серьёзни бигем мемонем. Натиҷаи шумо дар федератсияи Таҷмаф? Чемпиони Аврупо шудам, чемпиони ҷоми ҷаҳон шудам, ду маротиба чемпиони ҷаҳон шудам дар сеньоро ва дар ҷуниор. Дар ду возрастной категория чемпион шудам, вале чемпиони Осиё шудам. Тичени 3 сол бигем ҳамин ха результат ба даст овардем. Яъне дар муҳлати 3 сол шумо ҳамин гуна натиҷаҳоро ба даст овардед? 5 маротиба сазовори медали тилло гаштам. Оид ММА, организацияи IMAF дар ҳар разни мусобиқаода. Чун ба федератсияи Таҷмаф омадем, чӣ чизо тағйир ёфтанд? Пользуясь этим моментом, як ду сухан гуфтанӣ будам барои ҳамин основатели бигем президенти федератсияи Таҷмаф ба Даврон Ҷураев ки ҳозир барои варзишгоҳ як имконияти чунин зиёд пайдо кардагианд ки хеле ки мо пеш аз сёнка сар кардан як ҳамсуҳбат шудем дар бораи варзишгароие ки касбӣ буданд, ай ҳамун чен бигем ҳозир уже уровни баланданд. Моменте ки ӯ ба ин спорт қадам заданд, ӯ вақт имкониятҳо чунин возможностиҳо набуд ки ӯ любительски баромад кунанд ва муҳимтар аз ҳама маблағам надоштанд барои рафтан. Ман хиёл мекунам федератсияи Таҷмаф зиндагии мара бигем 100% алиш карда. Мумкин агар федератсия намешид, мумкин мо намедонистем мо дар куҷо будем имрӯз. Та ҳамин уровень мерасидем, ҳамин результатҳоро ба даст меовардем ё ки не. Вид спорти мода фақат ҷангу тамрину, ҷанги зур қати пеш рафта намешавад. Ту бояд камтар публикада интересни бошӣ, камтар аудиторияи хуб дошта бошӣ ки як бигем лигаи бегуна тура интерес кунад камтар. Худи Даврон Ҷураев чӣ гуна шахсият аст? Я считаю, что этот человек на сегодняшний день является одним из самых влиятельных предпринимателей в стране, в Таджикистане. Несмотря на все это, мусобиқае ки мо меравем, қатимо акай Даврон да як ҷо хоб мекунанд, да як ҷо қатимо мешинанд, мехезанд, ай мо зиёдтар переживат кунанд барои баромадҳои мо. Ҳама меҳнатҳое ки мо мекунем, ҳамаш барои он ки ҳам як парчами Тоҷикистони мо боло бардорем. Акай Даврон дар угли мо мешина, қатимо мешина, мебура баромад мекуна. Ма ҳис мекунем ки ҳамин одам чанд қар вклад ихча дар ҳамин спорт дар мо вкладывать мекунанд ки мо як чи барои худ як чи соҳиби як чи шавем, як чи барои худ бигирем ва ояндаи худмон битонем пеш бурда. 5 хислати хуби Даврон Ҷураев аз нигоҳи шумо? Одами хоксор, одами хуб, одами мефаҳмидагӣ, одами як ки роҳ нишон медодагӣ, одаме ки ягон чӣ мекунад, замин ничего не требует. Чанде пеш шумо бо як ширкати бонуфузам қарордоди ҳамкориро ба рӯи коғаз имзо кардед. Чӣ ширкат буд? Дар давлати Япония, дар шаҳри Токио дебютни бои худмат доштум ака. Як чиз дигар гуфтанем ки бигем бисёр варзишгарое ки мебуроянд, хоҳ мо профессиональный рекорд надошта бошем, не ки мебинанд ки мо ду бор чемпионати ҷаҳона бурдагӣ, чемпионати Аврупо, Осиё ҳамаша бурдагӣ. Дар рейтинги пан-фопани любительски нафмел ман якум ҷо будам, номи ман якумда буд дар ҳамун списка. Бале, дар IMAF, по версии IMAF, дар рейтинги пан-фопан номер 1 будам ман. Вазни? Вазни не, независимо от вазн, дар любительски номер 1 будам. Аз ҳамин ҳисоб ман бигем дар муддати 1 сол наметонистам профессиональни бои худмо якум дебютни бои ма гузаронам. Як 4 бор боём отмена шидам. Сапернико сниматсия мекарданд, турниро отмена мекарданд. Як 2 ҳафта пеш дар Токио ба ман возможност галтид ки ман дебютни бои ма ҳамунҷа гузаронам. Уҷа бод як варзишгари тоҷик Муҳаммад Салоҳиддинов барои камарбанд ҷанг дошт ва мо дар як карт қатиҳо баромад кардем. Як бигем саперники хеле бақувват ба рекорди 9-3 местни японец қати рӯбарӯ шудем. Як бои 3 раунда қати баромад кардем ва дар он ҷо хай дастболо шудем. Пас аз ин рақобати гузаронда рақиби навбатии шумо ки аст? Рақиб то ҳол номаълум аст, камтар насиб
мо гуфтанд ки моҳи сентябр октябр рақобати навбатии худро мегузаронем, лекин ҳозираш да рақиб маълум нест. Рейтинги ҳам Панкрес дар дивизиони худ шашум номер буд. ҳозир ки шашум номера гузаштем, уже дальше нигоҳ мекунем. Панҷум номер, чорум номер примерно медонем, лекин маълум нест оли аниқш. Кадом рейтинг аст? Рейтинг ҳозир ба наздикӣ бояд абнавид шавад, баъд ҳамон чиз мефаҳмем ки номи мо чандум номери рейтинг шудаем, то ҳол намедонем. Не, оли абнавид нашуда, оли намедонем. Топ 10 да ҳастем да. ба назари шумо дар ҳамин ширкат, дар ҳамон рейтинги топ 10 аз ҳама варзишгаре ки барои шумо метавонад мушкилӣ эҷод кунад ки аст? Як 3-4 бой дигар бигзаронам профессионалӣ да камтар аз любительски ба профессионалӣ перестроиться кунам. Хиёл мекунам дар ин лига ягон кас барои ман ягон мушкилӣ зиёд наметавонам ба ман нишон диҳад, ягон противостояние хуб. Камтар тайёр шудем, камтар бигем опити зиёд камтар ҷамъ кунем дар профессионалӣ. Хиёл мекунам соҳиби камарбанд шудан қиин нест барои ман. гузариш аз ғайри касбӣ ба касбӣ чӣ дунёро кушод барои шумо? Ғайрикасбӣ мо дар муддати 5-6 рӯз ҳар рӯз як боӣ мегузарондем. Агар профессионал мебошад, шумо пешакӣ саперинг додагиам, 2 моҳ пешакӣ шумо метавонед ба як одам тайёр шавед. Пешакӣ изучат кунед, як бор вазн мекашед. Ҳамиш хеле хуб. Лекин фарқияти ба ман аҷидаима был это. Фарқияти уқа зиёд нашуд барои ман. имрӯз роҳи шумо ба кишварҳои хориҷӣ кушода шудааст. донандаи чанд забон ҳастед? ҳозир ронандаи як бигем 4-5 забон омӯхтаем. кадом забонҳо? забони тоҷикии худмон, забони русӣ, забони англисӣ, забони туркӣ. забони ҷопониро наомӯхтед? рости гап забони ҷопонӣ хеле қиин будай. хеле қиин. Акн ман медонистам хеле қиин дай бо айпеши вақте ки онҳо бо якдигар суҳбат мекунанд, ман як факт барои худ фаҳмидам ки дар забони ҷопонӣ як калимаи оддӣ ба 4 намуд интонатсия агар гӯед 4 намуд маъно пайдо мекарда. Як калимаи оддӣ. Як-ду калимаи осон ки ҳамин салом алейк, раҳмат, ҳамин як-ду-се калимаи осоншона бигем омӯхтем, бо худ кардем. Атак забони ҷапонӣ хеле қиин будааст. салом чӣ мешавад? Конишва ва раҳмат гуфтан аригато. дар варзиши зудо мо 2 калимаи онро аз ёд кардаем. ҳаҷме, мате. бале ҳам хеле японски ҳам хеле. чун аз варзиши ғайрикасбӣ ба касбӣ гузариш кардем, аз нигоҳи шумо дар вазни шумо ки беҳтарин варзишгар аст? назар мекунем ба результатҳои охирон. Якчанд рӯз пеш чемпионати Тоҷикистон баргузор гардид ва дар он ҷо дар вазни ман як Ҳамза Лиман, Сорбон Азизов дастболо шуд ва дар сборни состави Тоҷикистон дохил шуданд ва моҳи октябр дар чемпионати ҷаҳон иштирок мекунанд. ба назари шумо варзишгаре ки муваффақ мешавад, ин доди худовандӣ аст ва ё ки тамрини зиёд? ба кадом хотир савола додам? масалан яке нафар аст ки зода шудааст маҳз барои ҳамон кор. мана масалан яке аз онҳо шумо дар кӯтоҳтарин фурсат тавонистем ки чӣ дар варзиши ҷуйҷитсу, греплинг ва ё ки дар варзиши муҳорибаҳои омехтаи касбӣ, ғайрикасбӣ ва ҳамзамон чанде пешам ба касбиам роҳ ёфтем. як натиҷаи хуберо ҳам ба даст овардаем. дар баробари шумо ҳам дигар нафарҳо дар ҳамин толор таҳти мураббигии мураббии албатта ки кордон ва хеле серталаб Бахтиёр Турсунов машқ мекардем. вале каман дар кам нафароне ҳастанд ба мисли шумо ки аз ҳамон толор ба ин гуна натиҷаҳо бирасанд. шумо чӣ назар доред? бале ин гап ҳам рост аст, лекин ман фақат барои худам мегуфтам ки дар насиби ман ҳамин дастболо шудани ман ҳастад. ман барои ҳамин ман бояд меҳната зиёд кунам. ман медонистам ки дар ин мусобиқа бигем худованд маро ҳамин дастболо бояд куна, бигем дар тақдири ман ҳамин чиз навистагӣ, барои ҳамин ман бояд ай худро максимална результат нишон диҳем ки ҳамин насиби ман ба ман бираса бигем да. борои гуногун мерафтем. ман ба варзишгарое ки ягон результати хуб нишон даган ман қатъи пастана алоқа дама будам. пастана барои худам ягон чиз аз ваё мепурсидам, ягон мефурид ай ҳама ягон опит гирам. ҳамин як чиза гуфтанем барои нафароне ки нав машқа сар кардастанд. фақат чизе ки дар машқ дар зал бисёр меҳнат мекунӣ, и бигем этого недостаточно, чтоб ты чего-то. варзишгар бояд ҳаматарафа развиват кунад худша. бигем ментальная подготовка, бойцовский IQ меган. ҳамин чиз замонаи ҳозирада очень большую роль играет да. ба назари шумо варзиш илм аст? варзиш бале. В первую очередь варзиш ин илм аст. теории шумо ҳамон чиза изучат накарда бошед, дар як мусобиқа, дар як ҷои дигар ҳамон чиза шумо истифода бурда наметавонед. В первую очередь ман хиёл мекунам ҳама чиз аиҷа сар мешавад, баъд давомиш дар машқи дигар чӣ.
масалан чун дар бораи ҳамун омодагии варзишгар ҳарф задем, баъзе варзишгароро мебинем ки сурудеро гӯш мекунанд, худро ором мекунанд пеш аз ба майдон баромадан. Як нафари дигар масалан ягон шеъру замзама мекунад. Шумо чӣ гуна ба майдон меоед? ман бисёртар қатъи худам гап мезанам ки ҳамин ба ҳам машқҳои вазбинӣ ки ман гузарондам, ҳамин қатъ-тайёрӣ ки ман дидам пешай бой, ман ҳамаша як бор аз пеши худ мегузаронам ҳамин моментҳоро, ки вақти боида мешавад ҳолатҳое ки шумо монда мешавед ё ки ягон ҷоятон камтар отказ мекунад, организм ҳар хел метавонад ахча нишон тия. Муддати 2 моҳ ман машқу тамрини вазмин гузаштам, як 15 минута 3 раунд бой мондагиай. Нахоҳам мегӯям ҳамин қадр қиндиҳое ки ман гузарондам, ҳамин 3 раунда ман набурам, ҳамин қадр хидмат нишон натиҳам. Ман бигем хидматам хеле настроид мекунам бойда. Дар мактаб чӣ гуна дарс мехонде? Рости гап, падари ман камтар строгӣ буда. Мактабда ман бигем то синфи 11 дар хона китоб мехондам, машқ ман ҳамин успеваи мислам дар мактаб камтар сус мешид, падарам мегуфт ки тамом машқqa бас мекунӣ. Дарсот сус шид, машқqa бас мекунӣ. Ҳамин мехостам фақат ки ҳамин аз машқ дур нашавам, аз ҳамин ҳисоб баъд дарсом хуб буд. То синфи 11 ман дарс мехондам мактаб сумкаи калон қатӣ мерафтам, дар сумкам 5-6 китоб буд. Дар кадом фан бештар хуб будед? Бисёртар дар фани алгебра, геометрия, история, география. Бигем хеле ҳама фан хеле ударник будам да. Ягон предмети набуд ки ман успеваи мислам безеб боша ё ки ман ҳамон чиза хушрӯ нафаҳмам предмета. Аз ҳама предмет успеваи мислам нормални буд. Дар оила чанд нафар ҳастед ва ҳаст нафаре ки ба мисли шумо тамрин мекунад ва ягон қаҳрамоне аз оилаи шумо боз ба воя расида истодааст? Дар оила мо 4 фарзанд ҳастем. Ман 2 акаи калонӣ дорам ва як хоҳари майда дорам. Бигем дар авлоди мо хеле набуд ягон кас ки ба варзиш машғул бошад. Ба якуми варзишгар бигем ман ҳастам. Падар чӣ кора ҳастанд? Падари ман як соҳибкор ҳастанд, акои ман ҳамашон оиладор ҳастанд, ҳамашон кор мекунанд, чизи худшона доранд, корҳои худшона доранд. Як ман бигем ба машқ машғул ҳастам. Ин бигем профессияи ман аст, уже ки профессионални спорт даем мо. Идеали шумо дар зиндагӣ? Идеал ин барои ман ин падари ман аст, ки барои ман тарбияи хуб доданд. Тарбияе доданд ки ман ҳамин рӯз дар ҳамин ҷа шидагимам, хеле соҳиби ҳамин қадр чиз шидем, соҳиби бигем номи худ. Ин бори аввал падари ман аст барои ман. Дар ҳама чиз пример падари ман аст первую очередь. Тайёри тарбияи модар гӯш дорад? Бале. Чӣ нақшҳо ҳаст? Нақшҳои оянда насиб дар ҳамин лигае ки дар давлати Ҷапан баромад кардастем, ҳамон ҷо як 3-4 бой гузаронем. Барои як профессионалне дар перестроица кардан як 3-4 бой гузаронем. Баъд мисли як гуфти якаи даврон мо метавонем дар он лига барои камарбанд ҷанг кунем. Агар соҳиби камарбанд гаштем, баъд бигем метавонем оста-оста за океан, лигаи амрикоӣ, лигаи аврупоӣ баромад кунем. Баъд аз он ҷо майда роҳ ба бигем лигаи бақуввати дунё, UFC, Bellator роҳнамо шавем, роҳ ёбем ба он. Чун дар толори варзиши таҷмаф қарор дорем, ин наврасоне ки ин ҷо тамрин мекунанд таҳти мураббии шумо, яъне мураббии кордон Бахтиёр Турсунов, шумо ҳамчун як варзишгари ҳирфаӣ, шумо аллакай варзишгари ҳирфаӣ ҳастед ва ҳамчун як инсон, ҳамчун як шахсият ва фикр мекунам барои бархе аз нафарҳо шумо ҳам як инсони идеалӣ ҳам ҳастед. Чӣ гуфтаниҳо доред? Дар зиндагӣ ё бори аввал чӣ хеле ки ман тарбияам хеле мегирифтам, падари ман мегуфт ки в первую очередь и образование, и дониш гирифтан. В первую очередь барои ки варзишгаре бигем варзишгаре ки дониши кам дорад, бовар кунед дур намеравад. Барои в первую очередь барои наврасон гуфтаниам ки ин дониш аст. Дониш тарбия, дониш баъд машқ аст. Чӣ хеле ки акаи даврон ба мо фақат мегӯяд, шумо мегӯяд барои наврасон мегӯяд шумо як пример ҳастед. Барои мо ҳам фақат стараться мекунем ки ягон чизи хуб, ягон чизи полезни барои ҳам наврасон аз худ ба ин наврасон бирасонем. Отабек ба шумо барор мехоҳем ва боварӣ дорем ки дар кӯтоҳтарин фурсат шумо аз ин ширкат ба ширкатҳои болоӣ яъне қадам мезанед ва ҳамон гунае ки шумо гуфтед, инсон агар ба худбоварӣ дошта бошад, ба ҳама қулла хоҳад расид. Ва муҳимтар аз ҳама шумо ҳам бовариро аз худ дур накунед ва дар баробари бовариро аз худ дур накардан ба варзиш албатта ки машғул шавед.